ҳазор метр роҳи маҳаллаи Миришикори болои ҷамоати Ёваи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бо маблағи 80,000 сомонӣ мумфарш гардида истодааст. ин амали нек аз ҷониби соҳибкор Зафарҷон Нормуродов рӯи кор омада бо дастгириву сарҷамъии аҳолии маҳалла таъмир мешавад. дар маҳаллаи Миришикори боло зиёда аз 1000 нафар аҳолӣ зиндагӣ доранд. ба гуфтаи Собирҷон Ашурматов, вакили маҳаллаи Миришикори боло таи 2 рӯз аст ки мардуми маҳалла ба ҳашари умумӣ баромада саҳми хешро дар ободии кӯчаи хеш гузошта истоданд. ин маҳалла 1000 метр 4000 квадрат асфалтпӯш шуд. ин ҳукумати совети вайрон шудааст ки ин кӯча ҳеҷ таъмир шудагӣ набуд. дастгири ҳамин соҳибкор кади ҳаминҷа ҳамаш мумфарш шудааст. ман ин ҳашарба мана 30 нафар аҳолӣ буромдаи ҳашарба иштирок кардостаям. 2 рӯз ба ҳамина буд када ҳамаша мумфарш када тайёр мекардагӣ мо. сокинони маҳаллаи Миришикори болои ҷамоати Ёваи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар самти ободониву хуррамгардонии маҳаллии зисташон пешсаф мебошанд. чанде қабл бо дастгирии аҳолӣ ва соҳибкорони маҳалла тамоми кӯчаҳои маҳалла чароғон шуд, мегӯяд ҳоҷӣ ҳошим Мамаҷонов. маҳаллаи аҳлигиша нишон метиҳад ки мани ригито ҳамашон хизмат каростан, мани соҳибкоро дастгирӣ кара асфалтпӯш кашидон. албатта 30 солаги иштиқлоди давлатамо ин як кори бузург мешавад. албатта раҳмати ҳамашон ба раҳмати вай мегӯем умракашон дароз шавад, барори корашон тияд, соҳибкоро ҳамашонро дуо кунем ки ман ҳама тарафа дастгирӣ каростиян. ин ободонии аҳли ҷамъият, аҳли маҳалла, аҳли деҳамо ин як кори бузург. ин пеш як нақшаҳо буд. мана ҳамаи хонашон ба об дароз доштанд. мана йигито ҳамашон ҷамъ шуда маҳалла карди. мана собирҷоноваишон карди, дастгиришон карди. ҳамаи хонашон ба об дароади. мана чироқамо ҳама ваҳо нав шуд, мана кабелни шуд, счётчико бернанда. ҳамин як охирини талаба мо ҳамин буд ки кӯчамо асфалт шавад. ҳаминам ҳама расидомдем. ҳазор раҳмат давлатамо ва роҳбари давлатамо ва роҳбари вилоят, роҳбари ҷамъиятамо ҳамашон ба раҳмати бузург мегӯем. барои зуд ва босифат ба анҷом расонидани корҳои азнавсозии роҳ 2 камаз ва як техникаи мумфаршкунанда ҷалб карда шудааст. соҳибкорони маҳалла иқдом доранд ки чунин амалҳои ободкории худро идома диҳанд. баҳри дар сатҳи баланд таҷлил намудани ҷашни бузурги 30-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон дар кишвар корҳои ободониву созандагӣ идома дошта, саҳми соҳибкорон низ дар ин самт калом мебошад. гузориши Саид Мухтори Саиданвар, Насимҷон Раҳимов барои барномаи иттилоотии хабар.